Президент зимни муборакбодии кормандони милитсияи тоҷик изҳор кард. Давоми 30 сол садҳо нафар аз кормандони ин ниҳод қурбон шуд. Эмомалӣ раҳмон, президенти кишвар, кулли кормандони милитсияи тоҷикро бо рӯзи касбии онҳо муборакбодӣ кард. дафтари матбуотии президент табрикоти Эмомалӣ раҳмонро нашр намудааст, ки дар он роҳбари давлат аз хидмати пуршарафу содиқона ва эътимоди мардум ба кормандони милитсия гуфтааст. натиҷаи хидмати содиқонаи кормандони милитсия аст, ки имрӯз шаҳрвандон дар симои онҳо ҳимоятгарони амнияти давлату миллати худ, фаъолияти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ, ҳуқуқу озодӣ, моликият ва суботу оромии ҷомеаро мебинанд ва ба онҳо ҳамкорӣ мекунанд, изҳор кардааст Эмомалӣ раҳмон. роҳбари давлат дар идома зикр намуд, ки давоми 30 сол ба хотири ҳимояи дастовардҳои замони истиқлол ва таъмини амнияту бехатарии мардум садҳо нафар кормандони милитсия қурбон шуд. ӯ зикр намуд, ки мардум ва ҳукумат хотираи неки онҳоро ҳамеша пос медоранд. зимнан Эмомалӣ раҳмон изҳори боварӣ намуд, ки кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар оянда низ ба савганди додаи худ содиқ монда вазифаи пуршарафашонро иҷро мекунанд. дар фарҷом роҳбари давлат ба ҳамаи кормандони милитсияи тоҷик саломат ва дар иҷрои рисолаташон муваффақияту комёбӣ таманно кард.